Салом, хабарҳои муҳими Радиои Озодиро аз рӯзи сешанбе, 5 август, ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. Сохторҳои ҳифзи ҳуқуқи Тоҷикистон писари калонии соҳибкори зиндонӣ Зайд Саидовро дар тақаллуби ҳуҷҷатҳо гумонбар медонанд. Хайрулло Саидови 32сола барои он гумонбар мешавад, ки гӯё дар миёнаҳои солҳои 1990 соли таваллудашро дар санадҳо 4 сол бузургтар нишон дода, соҳиби шиноснома шудааст. Худи Хайрулло дар суҳбат бо Озодӣ мегӯяд, замони гирифтани шиноснома дар шаҳри Москав зиндагӣ мекарданд ва ба хотири шурӯъи таҳсили пешдонишгоҳӣ дар Эрон ба чунин кор даст задааст. 4 сол худама фақат сину солама калон кардам, як аттестати дигаам гирифтам, рафтам Эрон. Дар Эронам як сол забон омӯхтему пешдонишгоҳӣ унҷа хондем, баъд донишгоҳ дохил шудам. Тамом накарда перевод гирифтам, омада дар Донишгоҳи технологии Тоҷикистон идома дода, соли 2003 тамом кардам. Мутаассифона, инам мехоҳанд боз ба парвандаи падарам рабт диҳанд. Хеле мутаассифам, чун падарам аслан ба ин кор ҳеҷ иртиботу алоқае надорад. Дар ҳоле ки тафтиш шурӯъ шудааст, худи Хайрулло Саидов дар озодӣ ба сар мебарад. Ҷасади ҷавонзани тоҷике, ки ахиран дар Подмосковье бо гумони худкушӣ пайдо шудааст, бо ҳавопаймои Москав Душанбе ба Тоҷикистон интиқол ва ба дасти хешовандонаш супурда шуд. Ҷасади Оғлой Юлдошеваи 27соларо ҳамсараш Акмал Қудратов ҳамроҳӣ мекард. Тафтиши пешакӣ сабаби аслии марги занро моҷарои хонаводагӣ ва рашк ба ҳамсар арзёбӣ мекунад. 100 сол пеш, 5 август, дар шаҳри Кливленди аёлати Оҳайо дар чорроҳае нахустин чароғаки раҳнамо насб шуд. Ин чароғак аз ду ранг, ранги сурху сабз, яъне рамзи ман ва иҷозати ҳаракати роҳ иборат буд ва ба ҳангоми табдили рангҳо овоз ҳам мебаровард. Дар Тоҷикистон аввалин чароғакҳои раҳнамо дар солҳои Шӯравӣ пайдо шуд. Солҳои охир бозрасони давлатии автомобилӣ бо таъсиси сохтори вижаи Маркази шаҳри бехатар тамоми чароғакҳои раҳнамои пойтахтро бо намуди рақамӣ табдил дода, дар роҳҳо камераҳои наворбардорро низ насб намуд. Сокинони пойтахт мегӯянд, ҳоло фарҳанги риояи аломатҳои чароғаки раҳнамо, ки бо ҳадафи таъмини амнияти ҳаракат дар роҳ сохта шудааст, ба самти беҳбуд тағйир ёфтааст. Мунтахаби миллии футболи Тоҷикистон ба бозии дӯстона бо мунтахаби Малайзия, ки рӯзи ҷумъаи 8 август дар варзишгоҳи марказии Душанбе баргузор мешавад, омодагӣ мебинад. Рӯзи сешанбе шориҳи варзиши Радиои Озодӣ Нарзуллоҳи Латиф тамрини мунтахаби Тоҷикистонро тамошо карда, аз сармураббии даста Муҳсин Муҳаммадиев пурсид, ки киро ба ин қувваозмоӣ даъват кардааст. Ба ҷамъомади таълимиву тамринӣ 23 бозигар даъват шудаанд, ки ду нафарашон легионер мебошанд. Яке Давронҷон Эргашев аз тими Жетисуи Қазоқистон ва дуввумӣ Нозимҷон Бобоҷонов аз ҳайати ҷавонони Рубини Қазон. Играет дубли. Это Бабаджанов Низом. Дастаи мунтахаби Малайзия бо кадом натиҷаи назаррасе маъруф нест ва дар рейтинги ФИФА ҳам ҷои 151-ро ишғол мекунад. Тоҷикистон дар ин феҳраст дар ҷои 124 аст. Ва ҳоло худи Назруллоҳи Латиф дар хат бо мо аст. Оё дар гузашта ҳам футболбозони тоҷик бо дастаи Малайзия қувваозмоӣ кардаанд? Бояд гуфт, ки дастаҳои мунтахаби миллии футболи Тоҷикистон ва Малайзия барои аввалин бор бо ҳамдигар рақобат мекунанд, вале ба гуфтаи сармураббии дастаи мунтахаби Тоҷикистон Муҳсин Муҳаммадиев, рақиби худро тавассути наворҳои видео омӯхтаанд, бозиҳои онҳоро бо футболбозон тамошо карданд ва онҳо ба ин бозӣ ҳаматарафа омодагӣ мебинанд. Ин як бозии дӯстона аст. Оё имсол Тоҷикистон дар бозиҳои интихобӣ дар чаҳорчӯби Ҷоми Осиё ва ё ҷаҳон иштирок мекунад? Бояд гуфт, ки дастаи мунтахаби Тоҷикистон имсол ҳамагӣ якчанд бозиро дар назар дорад ва ҳамаи ин бозиҳо бозиҳои дӯстона мебошанд. Пас аз бозӣ бо дастаи мунтахаби Малайзия рӯзи 12 август тими мунтахаби миллии Тоҷикистон дар шаҳри Алматӣ бо дастаи мунтахаби Қазоқистон қувваозмоӣ хоҳад кард. Баъдан моҳи сентябр бозии дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар шаҳри Минск дар Беларус бо дастаи мунтахаби Беларус баргузор мешавад. Ташаккур. Шореҳи варзиши Радиои Озодӣ Назруллоҳи Латиф буд. Дар Душанбе даври ниҳоии озмуни эҷодиёти мардумии «Андалеб» шурӯъ шуд, ки истеъдодҳои навро дар миёни мардум кашф мекунад. Озмун дар саҳнаи ҳунарии Филармонияи давлатии Тоҷикистон баргузор мешавад. «Андалеб» идомаи озмуни маъруфи ҳунарҳои мардумии «Бӯстон» аст, ки ҳар сол дар Тоҷикистон бо ширкати овозхонҳои ғайрикасбӣ баргузор мешуд. Дар миёни ҳунармандоне, ки дар пайи ин озмуни мардумӣ маъруфият касб карданд, исми Дӯстмурод Алиев, Нигина Рауфова, Нигина Амонқулова, Парда Қосимов ва дигарҳо ёд мешавад. Ва шакли пурраи видео ва ҳам хабарҳои бештар дар сайти интернетии Радиои Озодӣ, шабакаҳои иҷтимоӣ, Фейсбук, Твиттер, Ютуб ва ҳам замимаи Радиои Озодӣ барои телефони ҳамроҳи шумо.